ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам ва балечки канали ютуби Сауду ТВ. Числа 18 августи соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯши арзон бари шумо пешкаш мешавад. барои реклама рақамҳоро мегзорам. бачаи азиз, шояд ягон хона, замин, мошин, квартира, техника, аппарат, компания чизе боша, дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. мо рафта аз пеш профессионалне видео мекунем, یکی صورتاشا ویدیوشا رو که رکلام میکنن در یوتیوب، تیک توک، اینستاگرام، سومونتاژه. خلاص حرکت کرده همین کار شما را با آخر برسونید. برای رکلام رقمای ما بچه عزیز. نوارا با دقت تماشا کنین. فکراتون کامنتار کنین. از کجا تا چند سوم، چند سوتیخ، چند کوادرات خانه در کارای. فقط بعد دستای نازکتون کامنتار کنین. روی کنین. خداوند ما میخونیم. بعداً با نوارتون میکنیم. ویدیو بعد. دوستان عزیز، کسانی که در مسکو ایلی مسکوسکی اوبلاست کار فعالیت میکنن و خواهشی با روان کردن به وطن دارن، شرکتی گروزاپیروس که اکای نازیمه توسط میتیم که پشتی هر هفته بارشون به ترکیه میرسه. طول یک چند ساله که اویدی همین سیستم کار فعالیت میکنن، مقصد با دلی پر از دومی کانال یوتیوب ساود تیوی زنگ زنین. برای شما از 100 کیلو زیاد باشه اگر اومده خودشون بارتون میگیرن. прямой туркистон баранд. бор бурда мешавад. баъди шанбе ваҳдат, регар, ҳисор, шаҳри нав, восе, кулуб, фарҳор ҳамадонӣ ва дигар ҷои туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон туркистони баробаради азиз аз зуми канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боярнок, ширкати акай нозим марамат срочно боротуна занг дада роҳӣ кунед бародари азиз. дӯстони азиз, 4 та қолини фурӯшӣ равон кардан ки размерҳои калон бо нархҳои арзон ҳаст. нафаре ки хонаҳошонро савдо мекунанд, нафаре ки ҳаст мисол қолин дар кор намешавад. ба ҳамин хотир ҳамин шахсият 4 та қолин дора. адрес шаҳри душанбе. нархаш якташ 250 сум, дуюмаш 300 сум, сеюмаш 1000 сум, чорумаш 1100 сомонӣ қолини фурӯшӣ. ина марамат бачаи азиз, одамоне ки эҳтиёҷ ба қолин дорен, қолинои навам просто ки мега ки дар кор нестай, савдош мекунем, бигиренаш. рақамои WhatsApp 63 70 ҳозир метавонен прямой занг бизанен. чизе ки дорен мада муроҷиат кунем, бачаҳо эълон мекунем, фурӯшта мегзорем. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ навздиҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ навздиҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри душанбе дар ноҳияи варзоб, маҳаллаи Чорбоғ бача азиз тамошо кунед. дорои 4 ҳуҷра, замин 8 сотих замин масоҳат, муомилаи созора, рақамҳои дастӣ рақамҳоша мегзорем, метавонен муроҷиат бикунен. яка дохили хонара видео кардагай ҳавлиёра тамошо кунед. дорои подвал, 8 сотих замин, 4 дар хона, дарахтои мевадиҳанда. хона дар ноҳияи варзоб қарор дора. мега об свет дора, ҳуҷҷатҳо ҳама садфоиза гирду атроф маҳкам кардаги, дарахтои мевадиҳанда дора. дар наздикиш мактаб, магазин, метро, баниса ҳастай. нарх 650 000 сум. аз номери сомонаи мо муроҷиат бикунем бачаи азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. дӯстони азиз, хонара шумо тамошо кунед, ман нақлаш мекунам. хонаи назди ҳавлигӣ ҳамин ҳастай ки масъалаи участкаш гирду атроф маҳкам, хуб 10 сотих замин, дорои 3 ҳуҷра. нақлаш мекунам, тамошо кунед. хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Хурӯсон, деҳаи Гулрез, посёлкаи Расвет. 3 хона 10 сотих. 2 рақами дастӣ, як рақами WhatsApp мегзорем. хуб 10 сотих ба мега ки ба документ 10 сотих. ҳамин хел 10 сотих ане ки ба документ 12 сотих. мақсад хулос бача азиз, мактаби Садиқ 400 метр дур, масҷид 150 метр, 2 магазин 200 метр дур. оби агарот дорем, дар бораи хӯрдан мешавад. хуб ҳавлӣ свет ҳастай, пастайни ҳастай, стяжка ҳавлӣ. хуб ин тарафш агарот техпаспорт дора. соли 2008 хонара сохтем.
ремон миёна айраён тӯхона пансума роҳай 6 километр роҳ масофа дора. аз роҳи калон то хонара мега асфалт дора. навес оғил дорем. хуб тарафҳои Ленинский район хона ҳам боша алиш мешава. хеле вариантам қабул мекунем. нархша ҳозирашда 330,000 сомонӣ мега бача азиз. дар 330,000 сомон метонен занг бизанен, маслиҳат кунен, бигирен. Сауду ТВ фақат эълон мекунад. дӯстони гиромӣ, мо эълон мекунем, эълонои моро харидоро тамошо мекуна, иншоалло савдо мекунем. гуфтесем хонаҳоро дар 4-5 YouTube канал, дар TikTok, дар Instagram, дар Somonteje ва дигар сайтҳо рекламагузорӣ карда ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта бутем. шахсиятҳое ки срочна хонаҳои фурӯшӣ дорен, квартираҳо дорен, дар WhatsApp дар аввали видео мондагем муроҷиат бикунем. бача азиз, лайкоту намонен, дар канал подписка кунен, подписатсия кунен. 330,000 нархи хона. занг бизанен аз номи канали ма. бача азиз, мегзарем ба сеюмин амбори фурӯшӣ. амборхонаи фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи Фархор, калхози 40-солагии ҷамоати Сомониён. дута бокс дора мега, ду мойка дора мега, ду дар хона дора мега, парикмахел дора, тестайёр дора, мағозаи хӯрокворӣ 50 квадрата дора. хуб склад 21 квадрата дора. боз як замин дора, документо 100%. ҳай нарх обши 320,000 сум. боз муомилаи соз дора. бизнеси тапа тайёр. бача азиз, бизнеси тапа тайёр. занг занен, масъят кунен. нигоҳ кунед, як борига мегум. амбори фурӯшӣ, калхози 40-солагии ҷамоати Сомониёни, ноҳияи Фархор, дута бокс, ду мойка, парикмахел, тестайёр, мағоза 50 квадрата, склад дора, як замин дора, документҳо 100%. ҳамаш 320,000 сум. успет кунен, срочна. савдогарои муҳтарам, ина марамад, бизнеси тапа тайёр барои шумо. дӯстон, мегзарем ба чормин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ҳисор, дар уртабуз 6 сотиха, 6 хонага. хуб хона ду ошёна кардагӣ, 3 дар хона дар боло, 3 дар хона дар 1 этаж, 3 та 2 этаж, 3 та дар 1 этаж қарор дорад. обши 6 дар хона ва 6 сотих замин масоҳат. бача азиз, ремон ҳолати коробка обсве дора, документо 100%. нарх 250,000 сум ки боз муомила дора. одамоне ки аз ҳисори уртабуз хоҳиши хонахарид дорен, рақамҳои ватсапи шахсията мегзорем 64 18 ахиршай. аз номи ма метонен дӯстон занг бизанен. марамад успет ка бигиренш. видео чӣ хеле бачо маъқул шид нашид, комментария кунен. хонаҳо арзонан, қиматан. баъдан хонаҳотон роӣ кунен. YouTube, TikTok, Instagram, Somonteje либои сайтода мегзарем. иншоалло реклама карда фурӯшта мегзарем. оиди хона ватсапи худашда акақати чахчах кунем. бача азиз, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ аст ки дар ҳамин дом қарор дора. бардор азиз, як ҳуҷрага квартира 4 ошёна 35 квадрати метр.
ремонти хона замонавӣ кардагӣ, нархи беҳтарин, 4 микрорайони шаҳри Турсунзода. Срочно як ҳуҷрага, 4 этаж, 4 микрорайон, шаҳри Турсунзода, регари пешина, 35 квадрата, доми 10 мега, дом мақсад евроремонт хона люкс. наздикии мактаби 7598 садик дора. наздик хоб бассейн, кохинур, парк, хулас ҷои беҳтаринай. рақамҳои 22 27 ахири рақамҳои соҳибмулк метавонен занг занен. нарх 248,000 сомонӣ. аз номи Сауду ТВ муроҷиат карда метавонем бача азиз. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ аст ки дар ҳамин дом қарор дора бард азиз. хушрӯ гӯш мекунем ака. хуб, квартира дар ҳолати коробка қарор дора. фурӯшӣ дуҳуҷрага квартира, якум этаж, 62 квадрат метр. маҳаллаи 8-уми шаҳри Ҳисор ба қарор доштааст. аз нафаре ки мисол устоҳан, ҳарчанд ки бачаҳо ман бисёрш дар Русиям боша, нафаре ки харидорен можад усто бошен. мисол метавонен худтон ба хости худтон ремонт кунен, фасонаш карда зиндагиро сар кунен. ҳамин ҳолат 295,000 мега 62 квадрат. 62 квадрат сехонагаи хушрӯ мешавад иншоалло бача азиз. се хонаи фасон ёки ду хонаи калонам карда метавонед. дом обши 10 ошёнаи дар якум ошёна қарор дора бача азиз. 62 квадрат, 8 маҳалла, пушти лаззат қарор дорад. ҳафтумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшимон дар ҳамин дом қарор дорад. дар сокони этаж, дуҳуҷрага квартира, масоҳати 60 метри квадратӣ, 65 микрорайони шаҳри Душанбе, 265,000 нарх. хона сокони этаж, подвал сокони этаж, назди бозори Гипразем, 60 квадрата. хонахари аниқ занг бизан мега беҳуда барои нарх пурсидан занг назанен. илтимос мардуми хонахар ва подписчикои Сауду ТВ. ба мошинам алиш мешава, нарх дига мешава. ин хелҳози 255,000 сом. хулас худотон занг занен, маслиҳаткар бигирениш. аз мо навор кардан, аз шумо лайк гузоштан ва делитсияу подписатсия кардан. лайкҳоро гузорен, бе лайк тамошо накунем бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бо арзиши 165,000 сомонӣ. кулоби бостонӣ, се ҳуҷрага 8 сотиха, дарвозаи фасон, забори гирифтагӣ тарафаш. хоб, хона дар ҳамин ҳолат катеш қарор дорад. маҳаллаи Заринкӯҳ, шаҳри Кӯлоб, 165,000. се ҳуҷрагаи 8 сотиха. замин дар сурат маълумай. чӣ хел десен ҳамин ҳолат, ин ҳамин хел қабулш мекунен. ина ремонтҳои дарунии хона 165 та. хуб, ҳаракат мекунем ки рафти навурда, мисол хонаҳои арзон, хонаҳои қимат не арзонтароша ҳаракат кард зиёдтар навор мекунем бача азиз. хелае ки одамое ки сумошон бисёрай мора ҳатто тамошо намекунанд. ба ҳамин хотир дастгирии шумо. мегзарем ба ноҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи вахши Истиқлол да қарор дорад бача азиз. Савғози вахш, диҳаи Истиқлоли 7. хоб, масоҳати 8 сотиха, дорои се ҳуҷрага, 220,000 сум нарх. се дар хона, 8 сотиқ замин, якто калидор дора. хоб, банияш бошад, дар дарунаш қарор дорад. магазинам дора мега. аз нафаре ки савдо кардан да ҳавас дора, магазинам кардагем, ишам ба пути савдош мекунам. Савғози вақт, диҳаи Истиқлоли 7. аз номи сомонаи Сауду ТВ. рақамҳои 71 77 ватсапи ахиршай пряма метавонен дӯстон муроҷиат бикунен.
мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 8 сутиха дорои сеҳуҷрага дар Леваканд сарбанди пешина дар қарор дорад. дар гес мега ҳамон тарафо 235 нархаш, 2 дар хонаи 6x3, 2 калидор, кухнӣ, баня, ҳоҷатхона бо як хонаи зимистоншинак адденӣ дора. ҳавли ҳамин ҳолат ина масъалаи овош. хуб дар масъалаи барқ об 24 соат, гес, буду ҳавои фурам, дам мегирӣ дача бо муомилаи сӯзора нарх 235,000 сомонӣ. ирӯза навори ма тамом шуд бачаҳо. чизе ёфтам, хоҳиш кардем, рӯй кардем, ғалтид нағалтид ҳамаша мондем. хонаҳоро дар ютубу, тиктоки, инстаграму сомонтиҷӣ реклама мекунем бачаҳо. хулас дар куҷо реклама дар корай нависен мада.